Assalomu alaykum bachako Muminobod lайкора бзанед бародар. Ай Муминобод омада айфони гизалаш додум. Ака телефон чӣ хела? Гизала акама. Бачаҳои Муминобод чӣ гуфтани ака? Айфони 17 Pro. 17 Pro Max ака. 17 Pro Max гириф инаден. Сурат сеугаздаги дора пачка гириф ака. Якам оригинал са гириф ака. Бачаҳои Муминобод чӣ гуфтани хидака? Ака ҳамсинфои ма 98 гирифта наметавонанд. Ирава не ки тавсия метавонам ки дигар 99 2000 дигарош биям бигирам. Ина бардор кадамтон таватон 98 на бием ген оригинал овардагим, Тайланд овардагим. И бардар ай Муминобод омада айфони гизалаш додум. Бачаҳои Муминобод хай ба пеш лайкора бзанед. Чӣ гуфтани бачаҳои Муминобод ака? Гуфтанем ки айма айфон 12 болот ма да занг биза имрӯз ис. Ина бардор поён Samsung дига ма да занг назад. ина бардор себеби айфон кадоми ҳасти айфон 12 боло метавонам да муроҷиат кунам занг бизанам бина. ина бардор якам айфон 17 Pro Max оригинал гиб лайкора бзанед пайпса цакне видео на мекунем шумо намия дар хонаи худ бошем бачако. Саломат. Кадом айраи дурбе шаҳри Бохтар бозори Фаромон дукони 84 бардори магазин сентри Қирғанда магазин дорем бозори Фаромон дукони 84 дар хонаи худ бошин ака. Рафти да бачаҳои Мунобод табу ки ай магазини ака испон айфони гизала гирифтам. айфон кадом мегира бозори Фаромон дукони 84 бардаро дар хонаи худ бошин.